дар дораи бозиҳои даври сеюми чемпионати Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ оид ба футзал, тими мунтахаби бонувони Эрон бо яккашини Қирғизистон дидор анҷом дод. Бонувони Эрон ба ғалабаи бузурги навбати худ даст ёфтанд. дар оғози рақобат Соро Ширбеги ҳисобро боз намуд. дар дақиқаи панҷум Саид Настаран муқими фардӣ ҳисобро 2-0 кард. Саҳар замони фард бошад голи сеюми бонувони Эронро зад. як дақиқа баъд Фотима Раҳматӣ низ муаллифи гол гардид. Нисо Аҳмадӣ дар дақиқаи 12 ва Фаришта Каримӣ дар дақиқаи 13 голҳои навбатии мунтахаби Эронро заданд. як дақиқа мондан то ба хотимаи қисми аввал Саҳар Попи голи навбатиро зада ҳисобро 7-0 намуд. дар қисми дуюм бонувони эронӣ он қадар иштиёқи гол зада надоштанд ва фақат дар дақиқаҳои охир Фаришта Хусравӣ, Саид Настаран ва Фаришта Каримӣ голҳои навбатии мунтахаби бонувони Эронро зада ҳисобро 10-0 намуданд. Фаришта Каримӣ ва Саид Настаран муқими фарзӣ дар ин дидор муаллифи дубл шуданд. ҳамин тавр мунтахаби Эрон баъди 3 даври рақобатҳо бо тафовути 27-2 голҳо бо 9 имтиёз ҳамчунон садрнишини ҷадваланд. баъди бозии мунтахабҳои футзали бонувони кишварҳои Эрон ва Қирғизистон дар даври сеюми мусобиқаи Ассотсиатсияи футболи Осиёи Марказӣ, тимҳои миллии Тоҷикистон ва Узбекистон андари майдони рақобат шуданд. бозии дастҳо дар толори футзали қасри теннис ва маҷмӯаи варзиши обии пойтахт сурат гирифт ва бо ҳисоби 8-1 ба фоидаи футзалбозони узбек хотима ёфт. дар 3 дақиқаи аввали бозӣ хубони футзалбози Узбекистон ба задани 3 гол мушарраф шуданд. ҳисобро Нилуфар Қудратова боз намуд, баъдан Дилдора Эргашова ва Фирӯза Турдибоева голзанӣ намуданд. голи чоруми қисми аввалро Мафтуна Шоимова марбути номи худ кард ва бо натиҷаи 4-0 дастаҳо ба танаффус баромаданд. дар оғози қисми дуюм боз Мафтуна Шоимова, бозигари рақами 11 тими миллии Узбекистон, ба задани гол даст ёфт ва ба номаш дубл сабт намуд. бозигари ҳайати тими Узбекистон Зумратҷон Назарова бошад дар дақиқаи 8-уми қисми дуюм голи навбатии тимашро ба ҳадаф расонид ва ҳисоб 6-0 шуд. дери нагузашта Дилдора Эргашова дарвозаи тими миллии моро рахна кард ва голи дуюми худро дар ин вохӯрӣ ба хайр гирифт. муаллифи голи аввали бозӣ Нилуфар Қудратова ҳисобро 8-0 кард. дар дақиқаи 15-уми қисми дуюм бозингари ҳайати тими футзали кишвар Ҷонуна Қурбонова бо истифода аз як имконияти хуби голзанӣ бо як зарбаи олӣ дарвозаи меҳмононро рахна сохт ва дар ҳисоб тағйирот ба вуҷуд овард. то анҷоми вақти асосии бозӣ дигар гол зада нашуд ва вохӯрӣ бо ҳисоби 8-1 хотима ёфт. дастаҳои мунтахаби футзали бонувони Тоҷикистон ва Узбекистон дар даври чоруми кафа боз бо ҳам рақобат мекунанд. баъди бозиҳои даври сеюм мунтахаби футзали бонувони Эрон бо дарёфти 9 имтиёз садрнишини ҷадвал аст. дар ҷои дуюм тими Узбекистон қарор дорад. мунтахаби футзали Тоҷикистон бо 1 имтиёз дар зинаи охир ҷой гирифтааст.